салому дуруди бе поён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. ҳамлагари дастаи Локомотив Фёдор Смолов ба тими Испании Селта гузариш намуд. ҳамлагари рӯз то ба охири мавсим дар дастаи наваш ҳунарнамоӣ хоҳад кард. Дар қарордоди Локомотив ва Селта банди дигар низ мавҷуд аст ки бошгоҳи испанӣ вазифадор аст ки дар мавсими оянда Фёдор Смоловро харидорӣ намояд. Дар мавсими ҷорӣ Смолов дар 14 бозӣ бо пироҳани роҳи оҳанчун дар Премер-лигаи Русия майдондорӣ намуда ба задани 3 гол ва 3 партофти головар даст ёфтааст. Аммо ин гузариш садоҳоеро дар Испания ба вуҷуд овардааст. зери ин хабар шаҳрҳо бешуморанд ва касе аз мухлисони дастаи Селта ин гузаришро тарафдорӣ накард ва ҳама зидди Смолов бархестанд. Чанд шаҳри онро бароятон мегӯям. Яке навиштааст ки ман як чиро нафаҳмидам ки барои чӣ шумо аз ин гузариш хурсандӣ мекунед. Ман тамоман намедонам ки ӯ кӣ аст. Дигаре навиштааст ки ба Карпин бирасонед ки ба Смолов фаҳмонад ки дар Селта бозӣ кардан ин шараф аст. Нафари дигар ҳар боре ки ҳамин бозингар гол занад ман 100 грамм мебардорам ва ба монанди ин ҳазорҳо шаҳри дигар. Ба фикри шумо Смолов дар Испания муваффақ мешавад ё не? нимуҳофизатгари ПСЖ ва мунтахаби Аргентина Анхел Ди Мария андешаашро оиди пурқувваттарин ҳамдастаҳояш дар тӯли корномаи худ баён намуд. Имкони дар як даста бо Руни, Ибрагимович, Роналду ва Месси бозӣ кардан орзуи деринаи ман буд. Одатан дар PlayStation онҳоро интихоб мекардам ва ҳатто тасаввур карда наметавонистам ки рӯзе бо онҳо дар ҳаёти воқеӣ ҳунарнамоӣ мекунам. Лео беҳтарини ин чоргона аст. Криштиано аҷуба, яъне монстр. Неймар бошад танҳо аз футбол ҳаловат мебарад. Ибра девона дар майдону ҷавони бад менамояд, аммо дар асл нек аст. Дар ПСЖ бо якдигар муносибати хуб доштем. Руни ҷавони ором. Ҳеҷ гоҳ фикр намекардам ки ӯ ин қадар қавӣ аст. Байни чунин футболбозони моҳир душвор аст якеро интихоб кардан, аммо агар лозим ояд интихоби ман Месси аст, гуфтааст Ди Мария. Эмреҷан аз дастаи Ювентуси Италия ба ҳайси бозигари иҷоравӣ ба тими Боруссия Дортмунди Олмон гузариш намуд. тавре иттилоъ дода мешавад, Эмреҷан ки қаблан дар дастаи Ливерпул бозӣ мекард, то охири мавсим шарафи дортмундиҳоро ҳимоя хоҳад кард. Бо омадани Маурисио Сарри ба дастаи Ювентус, Ҷан мавқеашро дар ҳайати асосӣ гум кард. ҳатто ситоди мураббиёни дастаи Турини ӯро ба феҳристи бозигароне ки дар Лигаи Чемпионот ширкат мекунанд шомил накарданд. дар мавсими ҷорӣ нимуҳофизатгар дар маҷмӯъ 8 маротиба ба майдон баромадаасту тамом. Криштиано Роналду беҳтарин футболбози серияи А дар моҳи январ интихоб шуд. Соли 2020-ро Роналду бо нишондодҳои назаррас оғоз намуд. ӯ дар 4 бозӣ ба задани 7 гол даст ёфт. Роналду дар ин дидорҳо ҳамчунин хетрик ва дублро марбути номи худ гардонид. ёдовар мешавем ки унвони беҳтарин бозигари моҳи декабрро низ ҳамлагари португалӣ соҳиб шуда буд. дар ин миён Криштиано Роналду дар 8 бозӣ пайдарҳам бо пироҳани Ювентус голзанӣ намудааст ки ин нишондоди рекордӣ маҳсуб мешавад. сармураббии Реал Зенедин Зидан дар мавриди эҳтимолияти рафтани ҳамлагари дастааш Гарет Бейл дар мавсими гузариши зимистона сухан гуфт. Гарет бо мост, ман аз ӯ умед дорам. Сабаби рафтанашро аз даста фаҳмида наметавонам. Ман ба тамоми онҳое ки дар ҳайати даста ҳастанд умед дорам, гуфтааст Зидан. қаблан хабаре паҳн гардид ки Тоттенхем бо Реал дар мавриди гузариши Гарет Бейл ба мувофиқа расиданд ва ин футболбоз дар рӯзҳои наздик тарки Мадрид хоҳад кард. дар мавсими ҷорӣ Гарет дар 12 бозӣ ба задани 2 гол ва 2 партофти головар даст ёфтааст. Реал баъд аз ғалаба бар дастаи Сарагоза бо ҳисоби 4-0 дар даври якашниҳои ҷоми Испания 20-мин бозии бидуни бохташро ба қайд гирифт. ин бошгоҳи шаҳри Мадрид аз 20 вохӯрии анҷомдодааш 14 ғалаба ва 6 мусовиро ба қайд гирифтааст. шогирдони Зенедин Зидан охирин маротиба 19 октябр дар Ла Лига аз Малёрка бо ҳисоби 1-0 мағлуб шуда буданд. ҳамлавари Барселона Лионел Месси дар бораи бозии худ бар муқобили Неймар дар барномаи FIFA ҳарф зад. вақте ки ман дар хона бекорам ба Неймар занг мезанам то онлайн FIFA бозӣ кунем. замоне ки мо бозӣ мекунем ӯ мунтахаби Бразилия ва ман Аргентинаро интихоб менамоям. Неймар ҳамеша тӯбро ба худ медиҳад ва бо тамоми қувва рақобат мекунад, вале ӯ дар ин кор зур нест. танҳо як маротиба ба вай муяссар шуд ки гол занад ва маро шикаст бидиҳад, гуфтааст Месси. ёдовар мешавем ки Лионел Месси ва Неймар ҳарду дар Барселона бозӣ карданд. футболбози бразилӣ ба ПСЖ гузариш намуд. ба ҳамин тамом, то барномаи дигар, хайр.